акбаршоҳ ҷонаков сокини 66-солаи шаҳри Душанбе 13 сол боз гирифтори бемории қалб аст. ҳарчанд дармонҳои фармудаи табибонро ҳамеша ва сари вақт истифода мебарад, бори дуввум аст ки ба шуъбаи наҷоти маркази ҷумҳуриявии бемориҳои дил меафтад. من خودم در خونه بیهوش غلطیدم اومدم همین خط بابت نقض میکنن سونیگو نقض میکنن میسیز رو همه اختر دختر رو همه نگاه میکنن. ба гуфтаи созмони World of Statistics ва ё омори ҷаҳонӣ ки аз 100 000 сокини Тоҷикистон 389 нафарашон аз бемориҳои гуногуни дилу рагҳо мефавтидаанд. Он намегӯяд ки ин омор чӣ гуна баровард шудааст, аммо ададҳо нишон медиҳанд ки Тоҷикистон дар ин радабандии ҷаҳонӣ ҷойи аввалро мегирад. озарбойҷон ва ӯзбекистон дар мақоми дуввум ва сеюманд, аммо вазорати тандурустии Тоҷикистон ва пизишкони соҳа ин оморро қабул надоранд. айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон 219,100 бемор гирифтори бемории дил мебошад, ки аз инҳо 3910 бемор бемории аввалия аст, яъне ки аввалин бор ба ин бемории дил гирифтор шуд, ба қайд гирифта шудааст ва дар маркази ҷумҳуриявии клиникии бемории дил давоми 6 моҳ 2865 бемор табобат ёфтаги муолиҷа ва рухсатӣ шудааст. ҳамзамон доктор Зокиров афзоиши гирифторшавӣ ба бемориҳои дилро тасдиқ мекунад. Вай сабабро дар ғизоҳои тезтайёр, нӯшобаҳои нерӯафзо ва спиртӣ, тағйири иқлим, буҳронҳои магнитӣ, истифодаи барзиёди телефону таҷҳизоти мобилӣ ва садамаҳои равонӣ мебинад. ӯ ҳамчунин аз ҷавоншавии бемории қалб нигаронӣ мекунад. худи ҳамин сол дар синни соли 23 солагӣ сактаи миокард ба қайд гирифтем дар ҷавонон, ки солҳои пеш ин чиз мушоҳида нашуда буд, ба қайд гирифта нашуда буд. ба маркази бемориҳои қалб дар як шабонарӯз аз 50 то 100 нафар муроҷиат мекардаанд. баъзе сокинон бар инанд ки сахтиҳои рӯзгор сабаби асабонияту ошуфтагӣ ва дар ниҳоят бемории дил мешаванд. дар беморхонаҳои давлатӣ мегӯянд табобати ин беморӣ барои пиронсолон ройгон аст, вале борҳо шикоят шудааст ки на ҳама тавонистанд аз ин имконият сари вақт истифода баранд.